$1 10 сент дар баланси мо гузашта. Салом ба ҳама, хуш омадед ба канали мо. Дар ин видео аз бозии Sailmate пул мегирем. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Пеш аз пулмона гирифтан биё камтар дар бораи бозӣ гап мезанем ки чӣ хел дараҷа бозӣ кардан дар кор ва чӣ хел пул кор кардан мумкин аст. Барои пул кор кардан играта зер мекунем. Тамом бозиро гирон кардем, мо дигар ҳеҷ кор намекунем. Телефонро мемонем дар ягон ҷо. Тамом телефон худаш ба таври автоматик ба мо танга кор мекунад ва тангара метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Болода боша баланси маро нишон месаҳад, баланси манолай барои ки нав бозира сар кардам. Ёнда боша се намуди значок десе, якумш уровни бозии моро нишон месаҳад, дуюмш нишон месаҳад ки чанд қадар дақиқа мо ҳамин бозиро истифода бурдасем ва сеюмш боша нишон месаҳад ки баъди 4 дақиқа ва 28 сония раунди дуюмш сар мешавад. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара, дар поён продолжита зер мекунем. Майна 0.0014 кор кардам. Наградро интихоб мекунем, менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан дар поён ҳамин значоки халтачаро интихоб мекунем. VVC-ро зер мекунем. Дар боло баланси маро нишон месаҳад, дар баланси ма $1 12 сент аст. Поёниш да боша нишон дагад ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Поёнтар да боша нишон дагад ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Hedera, Gcash, Danacash, Alvacash, PayPal, Perfect Money, Airtime, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо десем метавонем пуломона бигирем. Агар шумо дар Тоҷикистон бошед, метавонед Binance-ро интихоб кунед, барое ки дар Binance пулгириш дар Тоҷикистон осонтар аст. Binance-ро интихоб мекунем. Дар поён подтвердита зер мекунем. ҷое ки идентификатор Binance нависондаги ҳамин ҷо мо бояд ки рақами кашлокмона binависем, рақами кашлоки Binance мона. Маҳкам мекунем бозиро, Binance кашлока мекушоем. Дар баланси ма $5.83 сент ҳаст. Аз тарафи дасти чап угли боло ин значока интихоб мекунем. Болода ҳамин ҷо ID нависондаги ҳамин рақами кашлоки Binance мо як бор дар рости экран дар ID зер мекунем ва ин рақами кашлокмон копировать шид. Рақами кашлокмона копировать кардем, бо бозида меоем. ҷои ҳамин идентификатор Binance да мо рақами кашлокмона ставид мекунем. Намиҷа идентификатор нависондаги ҳамин ҷо рақами кашлокмона ставид мекунем. Мо ози копироватш кардем, ставидш мекунем. Рақами кашлокмона ставид кардем ва чанд қадар пули кор кардагӣ менависем. ҷои количество нависондаги дар баланси ма $1.12 сент аст. Ман мехоҳам ҳамин ҷо $1.10 сентча бигирем. 1.10 сент менависам, подтвердита зер мекунам. як бор дига подтвердита зер мекунем. ҳолатҳое мешавад ки шумо дар ҳамин хел пайдо мешавад. аҷа нависондаги ки пожалуйста подтвердите свои личные. дар ҷо мо бояд ки верификатсияро бигзарем. чӣ хел верификатсияро мегзарем? Подтвердита зер мекунем, селфи камера пайдо мешавад. Селфи сурат мегирем, тамом верификатсияро мегзарем, пул дар баланси мо мегзарад. ёзима подтвердита зер мекунем, верификатсияро мегзарам. бо давоми видеоро шумода нишон медиҳам. Тамом верификатсияро гузаштам. $1.10 сент дар баланси ма дар кашлоки Binance роҳӣ кардам ва поёниш дар нависондаги ки пазаллави успешной вилете сумму ва ҷаморо гуфтаги ки шумо бояд ки 3 рӯз ҷудад кунед. ва аз 3 рӯз ҷудад мекунем, як хел вақт барвақттар мегзарад пул дар баланси мо, як хел вақт дертар мегзарад. ҳозир мебинем соат 16:31 аст, среда 19 феврал ва мебинем ки кай пул дар баланси мо мегзарад. менюи бозида меоем ва инҷа мебинем баланси мо дар бозӣ 2 сентиш мондааст. биё Binance кашлока мекушем ва мешава ҳолатое ки пул сраза мегзарад ва мешава ки камтар задержка дорад. ва мо як бор кашлокмона обновид мекунем, мебинем ки гузашта ё ки не. ва не, ҳозирам 5.83 пул дар баланси ма нагузашта. пул дар баланси ма гузашта, бо ма видеоро дамоша видео мекунам, шумо да нишон метам ки пул кай дар баланси ма гузашта. майна пул дар баланси ма гузашта, баланси ма $7.93 сент шид. айҷа пул зиёдтар шид, барои ки дига бозиёрам дар баланси ма пул гузашт. аз тарафи дасти рост ҳамин значока интихоб мекунем. ҷама чанд бозии дига гузарондум, барои ҳамин пули дертар ки гузашт, баланси ма пулш зиёдтар шудаги. ва рӯи нарх шумо метавонем бибинем ки $1.10 сент гузаронда будем. ва инҷа транзаксия ҳаминҷо мо дар сообщение омадаги транзаксияро мекушем. $1.10 сент рӯи нархе ки гузаронда будем, инҷа мебинем кани ҳам пул гузашта ё ва ин ҳамин пул $1.10 сент дар баланси мо гузашта. пул мо да гузашта 15.00 21 моҳи 2025 ва пешаи ма дар инҷа пул гузаронда будам. инҷа 20 рӯзи 20 гузаронда будам. як рӯз пеш барои ҳамин пул дар баланси ма зиёдтар шуд. ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.